салом алейкум бародарон тамошобинои канали Бобуҷон медиа. Чхел мебинем бародарон напеш ҳаме акада қарор дорем дар ноҳияи Ҳамадонӣ деҳаи Сайроб. Бародаро ин ҳами ака соҳиби сета фарзанда шароитиш беҳад вазнина на чхеле ки мебинен нантаи аробача дар бародаро то охира тамошо кунен. Ози ман мефаҳмам бо яка ози худашам гап мезанад хонаҳоша нишон метам дар чӣ вазъият будем зиндагӣ дорад. Ай шумо фақат чӣ меравад бародаро чанд сум метунен ин маҷбурӣ нест чанд сум метунен хайр мекунен иншаалло савобаи ака ақатанда дар ҳамин ҳолат ай ози бо худаш гап мезанам. Ана фарқ надора ай кадом гӯшаи Тоҷикистонем ҳамамон як миллатем ай барои Аллоҳ ҳами акара дастгирӣ мекунем кадоми наметонен дар дигар бародарот ороӣ кунен ҳами ҳам савобае ки шумо сабаб мешен як кас дига мебинад ё ки лайк мемонӣ комент мекунӣ ҳами ҳам сабаб мешавад видеои мо паҳн мешавад. Оз ин акара хича мепурсем ку акая ассалому алейкум вазъияти мо бифаҳмонед. биё додар камтар пеш биё. Assalomu alaykum. шумо дар чӣ вазъият оз зиндагӣ доред на дар ин ҳолати Вазъиятам ҳамин хеле ки хай се фарзанд дорум. Се фарзанд дорум мо яъни мактабай дорум намераса ки мақсад амора шукра ё ки мақсад чизе ки дар кори дар фарзандам бихармад. Ҳатто ба аробача дорум намераса. ина бинем бародаро аробача мақсад як электроника як чиз бихарм мақсад бисусуфар бигардам. уже ина мактабам сар шидест уже наи ҷияно сета фарзанд дорӣ бояд ё дарс бираванд ана ура чӣ хел мекунем Ҳамода зурум намераса. Рости гапша бигӯм. а ягон тарафи Барои одам ҳамо нест аз шумо кӯмак мекунам ки мақсад дастгирӣ кунед ма ҳамин вазъияте ки вазъина бигирам. иншолло акама боварӣ дорам ҳаст бародарое ки соҳибкоран ранги моври бачаҳои оша иншаалло хеле бародаро хай мардуми тоҷик хун аввал ҳамин хел даст ба хайр бидан иншаалло ёрдаме ман медонам ҳастай бародарое ки шароит чӣ мераса ӯ 6-7 ҳазор барои ӯ чия занг мезана амира худаш як нафар худаш мехара роид мекуна иншоалло ман боварӣ дорам иншоалло ки бо картата мемонем ози ин бародарое ки тамошо доранд гуфти гапҳо чени зуршон меяд 10 сумай 100 сумай чанд кай метонам картада мепартоям бо ҷияно дар сару формаша мегирӣ оз бо хунота нишоншон метон дар чӣ вазъияте анабад бигем ки одамое ҳастае ки бо натиҷа чӣ хеле хирока мехаранд меёранд барои уже шароита медонам ҳеҷ ҷо корка наметонӣ як тайгаш мехара электронии ки бромагия айво мегирад хай айдаст шумагира мекуна як тайгаш ҳамин ноҳияи Ҳамадонӣ ҳастае пура ози соҳибкорое ки ай Ҳамадонӣ корвонда савдо мекунанд бо ягон хироката мехара меёра иншоалло ана фақат бародарҷона шумо чӣ меравам кадоме ки медонам одаме ҳастае ки шароит надорад дилаш месӯза ки ёрдамат куна нами лайк мемонад ё 4-5 та комент мекунӣ нами сабаб мешавад ки як хайрхоҳи га мебинад сабаб мешавад ана оз ҳамин фарзандот алакае ки мактаби ина сар мешаи рӯзпага иншоалло сар формаш агар бихаранд биёранд тамин кунанд мераванд мехонанд боан дарс ҳамин мактаби 23 да мехонанд бародаро ма гуфтам ки ноҳияи Ҳамадонӣ деҳаи Сайроб дарем ана шароит чӣ намерасида ки ҳамун фарзандош дар бигем формаи мактабиша бигирава бираванд хеле хитон дидаем ки дар чихели аробачаи хай наво электрониш бигира хай бо ягон раи зиндагиша нахоина а ягон тарафи одам нест охиан Родам не. ҳамун пенсия ки ҳилаи зиндагӣ баднизами ҷамоат хай мақсад кам ҳечи мекунад дигар одам мақсад вуҷуд надорад. иншаалло ҳамин бародаро бибинанд ман медонам бисёра бародаро даст ба хайр ана чӣ кард ака ҳамун картҳо чӣ карта дорем як чӣ мекардем барое ки чӣ хеле ки бародаро медонам картаи худи ҳамун одама медонам картаи худ мани иш амонатбанка иш душанбеситиё и ба кадом чия ин 94 карта баланд 94 01 38 02 я бургам 94 01 38 02 ана ба номи насаби ки мебурам банум насаби сафару ҷаҳонгир ана иш ба кадом номере ба кадом ном насаб иш амонатбанка 987 47 22 35 я бургам 987 47 22 35 ба номи насаб ба номи Сафаров Ҷаҳонгир. ҳарди ба ном бародаро чӣ хел дида карта карта ҳами ака хичай
یک سوم پرتوی میلیون چیزی پرتوی انشالله خودش اکم من دیگه نمیدونی چند سومیه نمیه امی اکا خودش ایمه نوار کردن منتج کردن پرتوفتن درشی دیگه علاق میدونه خودش که چند سوم جمع بشه و سومج چی میگن سر لباس مکتبی میگیره دیگه چیکاری کنه اک خودش. خب برادرو خیلی چیزی هست دیگه شهر نیست که دیدیم برای نشونتون اینه خطون دیدین در چی حالت هست روز یه بار خونه را نشونتون در چی حالت هست خیلی اکا همی قضوش میرسه دیگه نمیتونه را بگیره ریمونت کنه و اینجا چی علاق خونه بختون جای منتظر کنه اینه اینجا همش بگیم اینه اوستو در که رسون بکنه را بگیره بکنه اینه اینجا خانوی مشتنی تا نیستی میشون این اینجا برادرو خانوی که زندگی میکنن اینجا با فکرم که مهمان خونه یا اکر این اینجا بیا کترسیم این اینجاش مهمان خونه شه برادرو شکلی که برسیم اکی دیگه اکر شرایطی نمیرسه که بگیره را ریمون کنم انا ایش اپا اینجا چی؟ جای بشتنی خطونه اپا نیگه که برادرو اینجایی که من نشان دادم جای بگه مهمان خونه شه پروسته اکی چیز آدم میفهمدگی باشه نشون هم نتا میشوش نه که آدمی هست که گپی لیش نمیزنه ایولی خونه شه خونه ما در زوره پروسته بچشم تو بینن یکه در چی وضعیت های نه سنه بیا پنه تو اینه نگه که ایست بیو بگذاری نپا این اینجا خونه شو که زندگی میکنن این اینجا زندگی میکنن خونه شو این همی حالت ده این چه خیلی که دیده سین اینه بودم میفهمدگی همی تدخلش میفهمم خیلی جزده بگن انبار خونه میگه همی خیلی نگیه